имрӯз подкасти бениҳоят аҷоиб дорем дар мавзӯи тестамонкунӣ. Тестамонкунӣ гуфта чиро мегӯянд ва алоқаи ҷинсӣ бояд чанд дақиқа бошад? мард бояд фаҳмад ки ҳамин оилааш ёки оилааш мегем чанд минута чанд вақт дар кор бояд як коре кунад ки алоқаи ҷинсиш ҳамон қадар давом кунад. баъзе ҳолатҳо мешавад ки сабаби ҷудо шудани зану шавҳар мегардад. навбати хидай радной кадом зайрастай тирана михели жулудка касал мешамерам. гулияҷон шуд туй охи гуфтистам ки амро як кам тарак маслиҳат кунем амро ки ҷуда сабр азид мекунем. як бор гуфта будима ки туймон аст ягон криша мегзаронем. охи криша ман фаҳмидум охи ӯ ҷое ки криша меги хай одамия охи як ягон чи назанам мас пас иша ҳаминтори криша партоя ими намегум ҷуроата файрод накунӣ бо туймона ҷадид чихе вай братва кати ин раднои моро мазаш нестае чи медуру мебро ана авая гуфтистамо ки як ягон байтури криша приша напаранд ки ҳами ба ҳамаи корбор инҷада бумона. даже криша дар набоша ку ҷурои ту обычный туй да приключения меёбам. Хай я чи бигум тай ҳама ҷои зур медонӣ ки ҷоай тай қишлоқай ку хеле камсамол туй мекунем гилавни хушбахтӣ мо бошад чӣ гуфтӣ ҳайталира ози мегум ку мо худша мумкин девона кунад ки ту хеле расходо мекунӣ. ма духтарам любой духтар айкдачиша ку орзу дорад ки туш зур бигзара. чизора мекунам ҷони ма инҷа хеле ки инҷа бо ма калонтар дорем инҷа. абу оиш ташкилӣ нест ку охай ташкилӣ навбати хидай радной кадом зайрастай тирана михели жулудка касал мешамерам. ҳамин абу ту инсоф дорӣ надорӣ ту ҷиян шида ҳамин мебинӣ ки ҳоли мана шаву рӯз рӯбарӯи мана дида саломатим нағз нест хаба як ташкил накаре як худохирӣ охи ман нигоҳ карда мешини охи дига саломатим нағз нест чикор кунам охи рӯхай ми саломатӣ нағз нестай духтур гуфтани чи ҳастай барои личени мегӯя камтар саломатӣ да барқарор ку барои ки ҷамъш мекунӣ охи духтур рафтум муолиҷашам кардем ҳеҷ фоидаша надидум намаҷа значит ҷои ҳамин даркорӣ нарафтай биё ма ҳамин тира як ҷои хеле стандарти ҷаҳонӣ баромад ҳамин хеле ҷо ҳастай имина барои нами саломатӣ нами хитай гап хабари хида дай хея чи тапуш ман пӯшидагим тиёрам ту биё мана бар ҳамунҷа ту инсоф вай хеле дар сатҳи байналмилали оз бо раҳмат мегӣ хай ту барофта нагуфтӣ ҳамон рафтем гӯш кун абу як бор оператсия кардем ҳеҷ фоида накард биё накунем ин кор радной ё еврамед меган европейски стандартай сатҳи байналмилали ҷаҳонӣ да ин ҳами чӣ коре ки дар америкаву европа мекунанд ё ҳамун кора мекунанд охи ин ҳами еврамед охи бача иҷа биё тозӣ абу метарсом чӣ метарсӣ радной ман да бартам охи чӣ метарсӣ ман да бартам. хуб акай ҳайталӣ сабаби шабона зиёд пешоб хестани шумо ин аст ки шумо ба бемории аденома гирифтор ҳастед ин тағйироти синнисолии ғадуди простата аст шумо пешоб мекунед пешобтон бениҳоят зиёд мемонад ва ман то ҷое ки дидам шумо зиёд тавбат ҳам гирифтед мутаассифона дигар дороҳо барои шумо кӯмак намекунад дар ҳолатҳо мо тавсия метиҳем ки шумо бояд ҳатман ҷарроҳӣ кунед аденомаи худро. ҷарроҳӣ охи ман тани манам мебарӣ ман метарсам ман синнисоли ман охи ман тоқат мекунам намекунам доктор. хуб акай ҳайталӣ ҳозир ҳамин шабу рӯз дар клиникаи еврамед мо лазерҳое дорем ки бе буриш ва бе дард ҷарроҳии шуморо мегузаронем ва мутахассисоне дорем ки дар хориҷи кишвар таҳсил кардагӣ омодаги ҳастанд шумо ҷои хавотириш нест натарсед навиш технология охи диди охи раднош дақиқ дуруст یکی با من در اینجا خور رفتن نمیتونم چند روز کارو قشلاقو کی میکنم اونجا کارو میمونم. ҷарроҳии лазерие ки мо мекунем акай ҳайталӣ шуморо имконият медиҳад ки пас аз 1-2 рӯз зиёди зиёд ба хона равед аз қафои гову молтон шавед ягон мушкиле нест ака.
навеши технологию охи навеши аля созо хай хел шодо доктор чи пурсо баъд ами кор шумо гаранта дора хуб лазере ки истифода мекунем мо акаятали дар аврупо амрико ҳар ҷое ки шумо агар ҳозир сафар кунед барои ҷарроҳӣ кардан ҳамин ҷарроҳиро бо ҳамин лазерро мегузаронанд барои ҳамин ҳар чизе ки онҷо мекунанд мо ҳам ҳамин корро мекунем ма гуфтум курадно ин стандарти байналмилалӣ дохи ма тара хақи ҷономе гаранта медоди ана гарантия ҷаҳонӣ ҷаҳонӣ доктор хая ки ира кайса вразитиш мекунин фақат ака бу яду ташхисҳое ҳастанд ки бояд ҳатман супорам барои пеш аз ҷарроҳӣ фардо метавонед супоред саҳар шиками гурусна ва пас аз қафо ҷарроҳӣ мешавед ҳамин корро тезтар кунем мо розӣ доктор рават калом шумо дар муваффақият дӯстони азиз агар шумо ва ё падари шумо шабона зиёд пешобкунӣ мехезанд ва аденомаи ғадуди простата доранд ба клиникаи евромед метавонед муроҷиат кунед дар клиникаи мо шуморо беҳтарин урологоне ки дар хориҷи кишвар таҳсил кардаги ҳастанд ва акнун омаданд то ба ватани худ хизмат кунанд қабул мекунанд маҳмадшоев ёқубҷон раҷабов хуршед муъминов бахтиёр избасаров охунҷон сафаров зуҳал ва ҷураев ҷонибек тайёранд ба шумо табобати консервативӣ фармоянд яъне бо истифодаи доруҳо вале агар аденомаи шуморо ё падари шуморо ҷарроҳӣ кардан лозим бошад бо истифодаи навтарин лазерҳои ҷаҳонӣ ҷарроҳии шуморо дар сатҳи олӣ мегузаронанд ғайр аз аденома шумо метавонед бо ин бемориҳои урологӣ ва андрологӣ ба клиникаи евромед муроҷиат кунед тест тамомкунӣ ҳангоми алоқаи ҷинсӣ заифии мардона простатит бенаслӣ ва санги гурда барои ба назди духтурони мо омадан ҳатман ё ба ватсапи мо менависед ё ба рақами телефони мо занг мезанед ватсапи мо ва рақами телефони оддии мо дар рӯи экран ҳаст радной тенҷия ка саросемаи кади радной ташкили айрӯи миллион тенҷия хайр навбати мана охи не охи медонам навбатане ки хеле навбата якум бур дидестам ба тамоми санъаташа баъден ҳаму евромед буд чӣ буд охи евромед саломатӣ чотка яс нашидаге охи ман гуфтам ки ваём сатҳи байналмилалӣ да ҷаҳонӣ да ту ҳис кардӣ ҳами шумо дигар берун намебару ҳис кардӣ ҳамина ҳами кафолат чину дошт ҳами евро охи евромед ёқуби ҷурам президент заваранги ма мусафед ёқуб ҳами хела хаба адреса ман бетимша майда хай о агане биёра жарит сара сабразит ки радной гапу хавара биёхи гапу надор ме радной ноша чарисакам ҳозир жарисша мебиёру тамом радной жарит сара биёр ту мода хизмат кардӣ мода ту хизмат мекунӣ тамомда абуҷону амира барвақттар намегиё хеле фук даруған шава дига ира бибо пистои турецкий гирифтае не радной соза яка евро стандарт нами евро мединамиайда ассалому алайкум дӯстони азиз духтур умар азизов ҳастам уролог андролог ва роҳбари клиникаи евромед имрӯз подкасти бениҳоят аҷоиб дорем дар мавзӯи тестамонкунӣ яъне ранняя эякулятсия ё ба забони тоҷикӣ зудинзолӣ суҳбат мекунем мо бисёртар калимаи зудинзолиро дӯстони азиз истифода мекунем барои он ки калимаи адабӣ аст ва фикр мекунам барои шумо фаҳмо аст хуб дар меҳмонии имрӯзаи мо дар подкасти мо маҳмадшоев ёқубҷон ва раҷаб хуршед урологҳои ва андрологони клиникаи евромед ҳастанд хуб шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро дӯстони азиз бо саволе ки бениҳоят зиёд аз ман беморон мепурсанд хушраҷон бисёр беморон аз ман савол мекунанд ки кай умар кай мо тестамонкунӣ мегӯем ман масалан алоқаи ҷинсӣ ман ҳамин хел аст ман тестамонкунӣ дохил мешавад ай ман ё ки не тестамонкунӣ гуфта чиро мегӯянд ва алоқаи ҷинсӣ бояд чанд дақиқа бошад салому алайкум ташаккур барои даъват зудинзолиро дар он ҳолат мегӯем ки агар алоқаи ҷинсӣ аз 2 ё 3 дақиқа камтар давом кунад ин мавзӯъ беҳад нозук аст ва беҳад муҳим аст ба назари ман барои ки баъзе ҳолатҳо мешавад ки сабаби ҷудо шудани зану шавҳар мегардад проблемаи муҳим аст барои баъзе одамо барои аввал мо бояд дар бораи ин суҳбат кунем масалан баъзе беморон мегӯяд ки ман алоқаи ҷинсиам 2-3 дақиқа меравад ёқубҷон на худам на оилаам шикоят надорад ҳамин ба зудинзолӣ дохил мешавад ё ки не бале як хел беморон мебиёнд мегӯянд ки доктор
козмо ситуацияро нақл мекунем. Яхе беморро мебиям, мегӯяд доктор алоқаи ҷинсӣ ман тест тамомкунӣ дорам. Вақте ки ман савол мекунам ки алоқаи ҷинсӣ чанд минут давом мекунад, мегӯям 15 минут 20 минут. Мегӯям бародар раҳмати калом азор раҳмат. аз карбид кадемора шумо гуфти гапо. Не дуруст кард Хуршедҷон, алоқаи ҷинсӣ кам аз 2 минут бошад, мо метавонем бигем ки тест тамомкунӣ дорад ёки зудинзолӣ дорад бемор. агар аз 2 минут масалан 2-3 минут бошад, лекин ҳам зан розӣ аст, ҳам шавҳар, ин мо мегем тест тамомкунӣ ёки не? Да, смотри, ай 2 минут зиёд боша, мо уже согласно китобаки научне мо наметавонем бигем ки шумо тест тамомкунӣ доред. Лекин бо як чизро учитоват кардан дар кор ки ҳангоми алоқаи ҷинсӣ на танҳо мард бояд кайфияти худро гирад, фикри занакам кардан дар кор, бояд гармония бошад. Мард бояд фаҳмад ки ҳамин оилааш ёки оилааш мегем чанд минута, чанд вақт дар кор, бояд як коре кунад ки алоқаи ҷинсиш ҳамон қадар давом кунад. Занакои мо в принципе дар ҳамин занакои мо бисёр занакои хуб ҳастанд. Агар мо ҳама ҷаҳонро ба назар гирем, занакои мо изо мекашанд. Чӣ хел ман тарафи шавҳарам бигӯям ки ман мисол оргазм гирифтагӣ набошам. Занакои мо ба сабр ҳастанд, зиндагӣ қаб ҳастанд, тоқат мекунанд. Лекин дар ҳақиқат агар мардак зудинзолӣ доштагӣ бошад, вай занакам роҳати зиндагиро намебинад. Бисёр занакои ёш ҳастанд, ҷавон ҳастанд, мисол 25 сола, 23 сола, 20 сола, даже 18 сола. Вай ёш аст. То ҳамин як грубо говоря скорострел, тезпарон я бровардиша уже кончат кардӣ, вай бичора мега зиндагиш ҳамин бошад. Зачем омада алоқаи ҷинсӣ кардан, ки ман ҳечро чувствовать намекунам, вай дар ҳаётиш кайфияте дидагӣ нест, шавҳар кардагӣ аст ба умеди зиндагӣ дальше чӣ кардан. Беҳад бо дуруст қайд кард Хуршедҷон, беҳад мавзӯи муҳим аст. Чӣ хеле ки бояд бошад як бемор доштем, аз ҳамин сабаб аз оилааш ҷудо шудагӣ аст. Як ситуатсияро нақл мекунам. Ҳафтаи гузашта, реальная ситуация, ҳафтаи гузашта як бемор ба назди ман омад, мусафед 65 сола буд. Омад шиш, гуфтам салом алейкум амакҷон, салом кардем шиш, гуфтам амакҷон чӣ шикоят доред, ман шуморо гӯш мекунам. Як хаб кард, баъд гиря кард, мусафед гиря кард. Гуфтам амакҷон ором шавед, нақл кунед, чӣ шуд, иншоалло мо ба шумо кӯмак мекунем. Мега гиря кард, гуфт зиндагим вайрон шид. Гуфтам амакҷон чӣ гап шид? Гуфт мега занам ҳамин қамат зиндагӣ кардам, 4 та духтар дорам, 5 та писар дорам, ҳамаша хона харидам, ҳамаша тӯй кардам, шавҳар додам, ҷудо кардам. Нав занам кампирим сина мега ки ту мардак нестӣ, ту алоқаи ҷинсӣ кардан наметавонӣ, ту як умр алоқаи ҷинсӣ кӯтоҳай, ман ту ҳичро дидагӣ нестам. Ҳам хеле дачиҳо занаш ҳам хеле гап таъна кардааст ки алламш кардаи мардака ки ман қадар сол зиндагӣ кардам, мара амуро барвақттар мегӯфт, ман мерафтам ба духтур, тавобат мекардам, бо хубтар мешид. Мега мара нагуфт, айвал мара мегӯфт, ман мерафтам тавобат мекардам. Алламш кард, бечора омадам хеле гиря кард. Анака представит кунед, вай мардак 67 солаи, оилаша мумкин хаям чанд майда боша, мумкин 3 сол майда, 5 сол майда. Ҳамин қадар сол, зиёда аз 40 сол, 35 сол тоқат кардагӣ, хаб кардагӣ шудагӣ, ҳам пир шид, анака зубонаш камтар, бигем дарозтар шид, уже сухан книда гузаштам. Да, алламоша уже бироварда истадам. ман дам Ёқубҷон ҳамин як кейси бениҳоят аҷоиб шуд. Ман бисёр дар чанд вебинарон дам нақл мекунам. Як бемор даромад, кабинет даромада баровард, бовар мекунем, салом алейкум гӯз накардем, дара даромад, гиреву ноларо сар кард. Ман дар ҳақиқат фикр кардам ки шояд ягон касали онкологический дорад, ягон рак дорад, ё масъалаи бефарзандӣ аст. 10-15 сол бисёри ино бечораҳо депрессияу стрессу чиёр мегиранд, ҳамин хел мешаванд, ҳиссиётшон беҳад баланд мешавад, баъд гиря бисёраш аламноканд. дар омада баробар гиря кард, шинондам, гуфтам бародар чӣ мушкиле аст? Гуфт акама тест давом мекунам. Гуфтам чанд қадр давом мекунад? Гуфт 5 сония, 5 секунд давом мекунад. Гуфт мушкили хай дар ин ҳам нест. Мегам мо 5-12 сол шуд зиндагӣ мекунем. Оилаам мегӯяд, гуфт ки ман мерам, тавбат агар рафта кунӣ меистам, агар тавбат накунӣ ман мерам. Мо мегӯяд 3-4 фарзанд дорем. баъдан ман менависам, ҳам вақт қайд мекунам, дар компютери худ менависам, мисол касе ки дурояд чӣ жалоб кардагӣ буд, баъд нависам ки бемор гиря карда даромад, барои ки фаромӯш накунам. Ман гуфтам бародар, ай аввал ҳамин мушкиле дорӣ? Гуфт бале. Ман гуфт куҷое буд рафтам, то Русиям рафтам, бениҳоят тез баъд тамомад, уноқати қиинтар аст кор кардан, но кӯмак кардан мешавад 100%. баъд дору навистам, ингибитори бақувваттар, обратного захвата серотонина, як дона навистам, гуфтам бародарҷон 10-15 рӯз истеъмол кун, баъдан биё, ман барои ту бояд фаҳмонам ки чӣ кор кунем ки бо тест давом накунӣ, барои ки ин чиз туда временно кӯмак мекунад. гуфт майла мебиём. бемор гум шуда мехе, баъди 6 моҳ пас омад, даромад, гуфт ки доктор, ман пеши шумо омадагӣ будам 6 моҳ пеш,
барои зудинзолӣ гуфтам фамилиятон чи аст, фалони фалони гуфт, компютер дазам, биромад, баъд онҷо нависагӣ будам ки бемор дар омада гира карда буд, ба ёдам расида. баъд гуфтам хай чӣ хе, гуфт ака рафтам воситӣ, гуфт камтарак кӯмак кард, гуфт ҳамун тавбат кардагӣ шумо, гуфтам чанд қадр кӯмак кард? گویا 15-18 минут ай 5 секунд گفتم برادر جان شما بایدتون باشد، من شما اینجا قید کردگیم که شما اومدید گیره کردید، گفتید من تمام جهان گشتم نشد، تستم کنیم 5 ثانیه زیاده میشه و جدا میشدم از اولم 5 سکوند 18 минут میدونی چند صد مرتبه گفتم علاقه جنسی شما درست شده شما میگه کم ترک. برای بعضی وقت بیمارا متاسفانه نمیدونم برای چی همین خیلی دروغ میگن، ولی موضوع مهم است دوستان عزیز. به نهایت زیاد همین چیز وا میخورد، بسیاری اونها با دکتر مراجعت نمیکنن، فقط همسرشون زاستاوید میکنن، مجبور میکنن، بعد میرود. خورشید جان همین зудинзолӣ از روی статистика در چند فایز مردان وا میخورد؟ аслан дар давлатҳое ки ин исследования статистика гузаронида шудааст, аз 20 то 40% мардон ба ин беморӣ гирифторанд. дар тоҷикистон мутаассифона ин статистика нест, лекин мо ин чизро ислоҳ мекунем. дар клиника Каси бошад бале опрос дар ният дорем ки анонимна бале анонимный опрос, чтобы мегузаронем. ному фамилияи беморон қайд гирифта нашавад. баъзе шахсон ҳастан дар ҳақиқат мегӯяд ки ака ман бо дӯстам суҳбат мекардам, мегӯяд ки ман ним соат алоқаи ҷинсӣ мекардам, ман ҳайрон мегӯяд мешавам, да ҳам хеле чиз вуҷуд дорад ё ки не. бале бисёриҳо гумон мекунанд ки тестамокунӣ ҳама дорад, лекин ин хел нест, фақат то 40% мардон доранд. бисёриҳои онҳо тест тамом намекунанд, вале аз сабабе ки намедонам барои чӣ муроҷиат намекунанд, шояд ҳамин статистика дар байни мардуми мо камтарак гӯем паҳн шудагӣ нест, мо наметавонем муайян кунем. Да хоб, масъалаи аз рӯи статистика гуфтем, масъалаи сабабҳои тестамокунӣ Яқубҷон дар чӣ мешавад? бисёртар назди шумо ҳамирӯзо бисёр беморон мебиёянд, пеши ман бисёр мебиёянд, сабаби асосие ки мебиёянд тестамокунӣ аст, бо кадом сабаб онҳо тест тамом мекунанд? бале дуруст қайд карди ака, саволи дуруст аст. бояд чига бояд бугум ки пеш аз саволтона ҷавоб додан, бисёриҳо фикр мекунанд ки ин беморӣ табобатнашаванда аст. якам чиз, бале бояд онҳо донанд ки беморӣ табобатшаванда аст. мо ҳама вақт метавонем ки қариб зиёда аз 99% ҳолатода мо метавонем ба бемор кӯмак кунем, лекин бояд ба ё муроҷиат кунам ба доктор. сабабош мо бояд фаҳмем ин якум дараҷа аст ё ки дуюм дараҷа аст, первичный либо вторичный. Первичный мо дар ҳамон вақте мегӯем ки бемор аз аввали зиндагиш, саршавии зиндагиш ҳамин тестамокуниро дошт, то есть ҳамин мард калон шуд, якум алоқаи ҷинсӣ алоқаи ҷинсӣ кард, дид ки уже алоқаи ҷинсиш кам аз 2 минута кӯтоҳ аст. дуюм дараҷа мо ҳамон вақт мегӯем вторичный, дар ҳамон ҳолате ки бемор хеле муддат соз буд, алоқаи ҷинсӣ дарознокияш хуб буд, лекин баъд аз чанд муддат аҳамият метавад ки алоқаи ҷинсиш кӯтоҳтар шуд. Тогда мо метавонем ки вторичный кунем. Анакун сабабҳош зиёд ҳастанд сабабҳош. Первичный аввалин дараҷа сабабош чи аст? Яъне аввал мегӯяд ман ҳамин хел будам. ҳастанд генетические предпосылкаҳо доранд, метавонад ки модарзотӣ бошад. баъд ҳиссиёт баландии сараки мардонагӣ метавонад аз ин чӣ биёяд. яке аз сабабҳояш ин норасоии нейромедиатори серотонин дар майнаи сар. ин ҳам модарзодӣ аст. бале, ба норасоии дофамин ҳам сабаб шуда метавонад. ин аввалин дараҷа аст, яъне шахсоне ки шикоят мекунанд ки аз аввал ака мегӯяд ман тестамокунӣ дорам. ана дуюм дараҷа. дуюмин дараҷа вақте ки дар давоми ҳаёт пайдо шудагӣ аст, бемор 100% аст, тестамокунӣ пайдо мешавад. ин сабабаш дар чи аст? бисёртар сабабаш ин воспаление дар роҳҳои пешоб метавонад шуда, ба монанди простатит. Лекин бояд қайд кунем ки ҳама чиз дар сари простатит задан дар кор нест. бовар кунед ҳама мебиён ма простатит тестам кунем, ба простатит тестам. агар ҳамин простатит бо мегум забон медошт, мегуфт илтимос мара қарор монед, ба бояд бо бигем ки тестам кунем бо антибиотик табобат намешавад. оз дар бораи табобаташ отдельно бо суҳбат мекунем. антибиотик ни в коем случае мумкин нест назначить кардан. лекин нишонаҳои простатит бошад, дар он ҳолат метавонем антибиотик назначить кунем. Значит, простатит метавонад ба зудинзолӣ оварда расонад, лекин доказанный простатит бошад, да? уретрит, визикули, да, цистит, инфексияи роҳҳои пешоб, да? метавонад ба норасоӣ ба тестамокунӣ оварда расонад. кадом проблемаҳои системаи асаб метавонад ба тестамокунӣ оварда расонад? стресс, тревога, проблемаҳои оилавӣ, да, метавонад. нофаҳмӣ байни шавҳар депрессия албатта ва оилааш. депрессия дофаминро паст мекунад. дофамин паст метавонад.
як савол Хуршеджон фикри ту ман медонам хондагӣ ҳастам дар ин бора беҳад бисёр литература шахсан фикри ту мастурбатсия метавонад ба тест тамокунӣ оварда расонад. яке аз саволе аст ки бениҳоят зиёд дар комментария аз ман мепурсанд яке марами худризоӣ мегӯяд ман бачагимда мегӯям беҳад бисёр худризоӣ мекардам ҳам метавонад ки сабаби тест тамокунӣ шуда бошад. ин обоснуй научно барои чӣ ба кадом сабаб ҳамин чиз метавонад шуда? ба фикри ман ба худризокунӣ бисёртар бачаҳои ёш ки машғул ҳастанд дар хона онҳо танҳо нестанд баъд нейробиологическая цепочка майнаи сар ба меравад ки ман тезтар корама буд кунам ягон кас хона набиёяд тезтар ихел кунам тезтар вай кунам Тест тамом кунам? Ҳангоми вақте ки бо худризоӣ, бале. ҳар хел филмҳо тамошо мекунанд онҳо мехоҳанд ки тезтар корашонро тамом кунанд ба майнаи сар ба ранги рефлекс пайдо мешавад ки тест тамом кунам ҳам метавонад сабаби вай шавад. Ман мехостам ҳамин саволро ба шумо тиям Яқуб ки ҳамин одамое ки аз сабаби худризокунӣ ба зудинзолӣ гирифторанд онҳоро ба первични ё ки вторични дохил кунед. саволи қиин ин анамнез қатъи бемор суҳбат кардан дар кор аст қиинтар аст муайян кардан ки айнан ҳамин сабаб шудагӣ аст ё ки ягон чизи дигар аст барои ки бояд семейни анамнез ҳам бошад анамнези оилавӣ баъзе ҳастанд шахсон назди ман меояд Яқуб се аккаунт доранд ҳар сошам як шикоят доранд зудинзолӣ доранд ва якумаш медорад мегӯяд ки ман барои тест тамокунӣ омад дуюмашам ман барои тест тамокунӣ сеюмашам ино байни якдигаршон гап задагӣ нестанд ки мо барои ям мушкилӣ омадагем баъдан ино маълум мешавад ки оилавӣ мушкили генетикӣ доранд. Хоб мастурбатсия ман фикр мекунам ки агар ки аз сабаби мастурбатсия бошад ин вторични мешавад албатта дуюмин дараҷа мешавад ва ҳал кардани дуюмин дараҷа осонтар аст назар ба якумин дараҷа. Хоб як саволи дигар саволи беҳад муҳим барои чӣ беморон медонанд тест тамокунӣ доранд ба духтур муроҷиат намекунанд сабаб дар чӣ аст? фикри шахсии ман як гуфта будам пеш онҳо фикр мекунанд чиз табобат нашаванда дуюмус шар мекашанд ки ба духтур муроҷиат кунанд фикри ман танҳо аз рӯи статистика аз ҳамон 40% ки будааст фақат 10%ш ба духтур муроҷиат мекардааст и то аз ҳамон 10% бисёри онҳоро ҳамсарашон равон мекунад. Бисёр беморон назди ман мебиёяд мегӯяд ки акай Умар ман доктор ман ки ҳамсарам равон кард гуфт ки пеши доктор рафта тавбат гир ман дигар барои 15 секунди дигар обузӣ намекунам. Яъне ҳамин шикоятҳо қати равон мекунад баъд мебиёянд мо шукри худо кӯмак карда метавонем. Ҳастанд ҳолатҳое ки дар якум курс шояд мо тавбат карда натавонем лекин дар дуюм курс мо аллакай метавонем кӯмак карда ба хотире ки баъзе ҳолатҳо дар якум курс баъзе ода кӯмак мекунад баъзе ода кӯмак намекунад мо бояд сабабша биёем. Хоб ман ҳамин саволам як бор гуфта гузаштем боз мехоҳам фаҳмонам ки Хуршедҷон бемор назди манам мебиёяд пеши ӯ мегӯяд ё ки моро тамошо карда созӣ тест тамокунӣ дорад чӣ хел фаҳмад ки тест тамокуниаш аз рӯи простатит аст ё аз рӯи модарзодӣ аст яъне первични аст? агар алоқаи ҷинсии аввалинашро ба ёд биёрад баъзеҳо дарав дар ёд оварда наметавонанд. Агар аз ман савол медиҳам баъзе вақт дар ёд оварда наметавонанд 1 дақиқа буд ё 3 дақиқа буд. Ман фикр мекунам Хуршедҷон ку ман дам ҳастам хеле беморо ва ё ба хотири чӣ агар дар ҳақиқат пеш тест тамом накунанд ку ва ё ба ёдшон мемонад онҳо аз аввал ҳамин мушкилиро доранд баъдан ҳам хе мегӯяд ки ман ба ёдам набуд лекин бисёр 99% аз аввал ҳамин мушкилиро доранд. яъне ки ҳамин як савол қати мо метавонем фаҳмем ки ака аз аввал агар тест тамокунӣ дошта бошед шумо пас 99% аз шумо первични аст яъне аввалин дараҷа аст. Агар ки дар давоми ҳаёт пайдо шуда бошад ин вторични дуюмин дараҷа аст. ҳолатҳое ҳастанд ки даже аз ҳамин сабаби тест тамокунишон беморон умуман аз алоқаи ҷинсӣ отказ мекунанд тарс доранд мегӯянд ки ҳозир ман падвадид мешавам лучше бе ман намекунам алоқаи ҷинсӣ. Бале хеле беморон буданд назди ман. бале баъзеҳо дар ҳақиқат масалан кораш то соати 6 аст ку Яқубҷон соати 11 шаб хона меравад ки ҳамсараш хоб бошад дар омода хоб кунад сар бо вай кунад ҳамон гӯем алоқаи ҷинсиро избегат мекунад яъне ки алоқаи ҷинсӣ рӯй мегардонад. Хоб сабабоша гуфтем дӯстони азиз ҳамин простатит кадом ҳолатда метавонад ба тест тамокунӣ оварда расонад? Простатит дар ҳолати обостренияш? Обострение хорошо. Агар ки масалан дар узи простатит мондагӣ бошад диагноз ҳаст ягон шикоят надорад ҳеҷ чӣ ғам наметиҳад метавонад сабаби тест тамокунӣ ба узи диагнози простатит мондан вообще это уже грубо говоря нодуруст аст. ҳастанд якчанд ташхисое ки мо бояд гузаронем дар бемор ва диагнози простатит монем.
простатит, это обязательно будет дисюрические явления бошад компонент. Яъне мушкили бо пешоб. Мушкил бо пешоб бояд бошад. Тогда мы методим мегӯем ки бародар ту мушкили бо пешоб дорӣ, там дискомфорт да малый таз дорӣ, да кос, да Нороҳатӣ, дарду, да промежность дорӣ, тогда мы методим диагноз простатит монем. Ин чиз беҳад нозук аст. Просто бемор омад бигӯяд ки ман теста мумкин дорам, ака ту простатит дорӣ, ман антибиотики дорурам, ин чиз нодуруст аст. Ҳар як беморӣ нюансҳои худша дорад, барои ин бояд пеши эксперт равӣ. Мо дар клиникаи Евромед тамоми духтуромона омӯзондагӣ ҳастем, вебинар гузаштагӣ ҳастем, ҳамаша от идо фаҳмондагӣ ҳастем. Шумо озодона метавонед ба клиникаи Евромед биёед, ҳамчун роҳбари клиникаи урология, клиникаи Евромед, ман ба шумо гарант метиҳам ки шумо табобати аввалин дараҷа, сифати олиро дар клиникаи мо мегиреду меравед, иншоалло ҳамаш хуб мешавад. бале ҳар чизе ки дар давлатҳои Аврупо аст, Амрико аст, мо ончиро медонем, бо менталитети худамон мо медонем чӣ хел аст, мода осонтар мешавад. Фақат як чизи бениҳоят муҳим аст, шояд баъзе урологҳо мона тамошо кунам, андрологҳо мутаассифона бо ин беморҳо кам кор мекунанд. Бемор вақте пеши шумо меравад, дӯстони азиз, мешинад, мегӯяд ки ман простатит дорам, ман хунукзадагӣ дорам, просто пурсидан накор. Ака ҳамин шикоятотон чи аст? Шумо ҳеч ка нест, озод гап занед, ягон ҷои шармш нест, озод бугӯ ки ака ман хе мушкилӣ дорам, ман теста мумкин дорам. Мо простатит мондану намондан ин чиз да дасти мо мешавад. Мо мемонем намемонем, диагноз дар 99% ҳолатҳо шумо простатит надоред. Барои ки агар шумо дизюрическое явление дошта бошед, дига чиз, шумо аллакай барои теста мумкинтон не, барои ин ё шумо аллакай муроҷиат кардагӣ ҳастед духтурда ва ҳамин мушкилиро шумо вақте бартараф мекунед, теста мумкини шумо бартараф мешавад. Вақте шумо танҳо барои теста мумкинӣ мебиёед, шумо 99% ҳолатода яъне ягон ваё надоред. Як калоншаванда мегӯям, як полковник доштам, ёқубҷон мегӯяд ки назди ман якум бор омадагӣ буд, гуфт ки ман теста мумкинӣ дорам, ман рости простатит фақат диагноз мемондан, то баъд мегӯям ягон чӣ ғам медод, мегӯям не яка ман ҳеҷ чӣ ғам медод, мерафтам мегуфтам простатит, фақат массаж простата аст қафо чилик мегӯяд дар таво безор шудам аз ҳамин простатити массаж ки дига мерафтам, мегӯяд духтурда мегуфтам ки ман вай ҳамин хел проблема дорам, дору менависду, мегуфт массаж кардам, хонада мегуфт худам массаж мекардам. Бисёр мутаассифона вақте диагноз мондагӣ нест, сабаби беморӣ муайян кардагӣ нест, барои ҳамин нодуруст табобат мекунанд. Простатит галавного мозга гӯем мешавад. Ҳама чиро ба простатит вобаста кардан, дӯстони азиз, ин кори хато аст. дар ҳолати теста мумкинӣ тем более теста мумкинӣ ки ба аз рӯи простатит аст, простатит шумо як муддат авҷ мегирад, шумо теста мумкинӣ неге бо хубтар мешед, бо алоқаи ҷинситон дароз мешад. Хоб, саволи дигар, теста мумкинӣ зудинзолӣ аз эректилная дисфунксия чӣ фарқ дорад? ин чиз бениҳоят муҳим аст. зудинзолӣ ин мардонагӣ соз кор мекунад, сахт таранг мешавад, метавонад барқарор шавад тез. дар эректилная дисфунксия дар муддати ягон 3 моҳ зиёд мардонагӣ таранг намешавад ё хоҳиши мардонагӣ суст мешавад. Инро эректилная дисфунксия мегӯянд. Таранге ки алоқаи ҷинсӣ кардан намешавад. бемороне ки эректилная дисфунксия доранд, тарангшавии мардонагишона поддерживать кардан наметавонанд. Ҳастанд бемороне ки мегӯянд ки доктор, мардонагӣ ман хуб таранг мешавад, лекин зуд бо тарангиш сус мешавад. Ҳамин хеле беморро да зуд инзолӣ дида мешавад ё не? мардоне ки эректилная дисфунксия доранд, онҳо метарсанд ки ҳозир мардонагиашон тез сус мешавад ва барои ҳавай тез тамом мекунанд. ин аз тарс метавонад шуд. Стресс. Бале як чизи дигар, Юқубҷон, бисёр иҷа роли занҳо ҳам бениҳоят муҳим аст, ба хотире ки агар шумо мардро масалан танқид кунед, ҳар чиз гуфтан гиред, худаш зудинзолӣ дорад, бо стресс, таҳти стресс қарор мегирад, боз якбора теста мешавад. барои ҳамин мо дар ҳамон вебинар ҳам карда будам, фаҳмода будам ки занҳо бояд мардро баръакс дастгирӣ кунанд. Агар дастгирӣ кунанд, инҷа гӯем ки ба нафъи ҳардушон мешавад. Дастгирӣ кунанд, ба духтур равон кунанд, гӯяд ягон мушкил нест, проблемаро ҳал кардан кор аст. Ба мардҳо ҳам бояд мушкилиро хаб накунанд. ҳамин мушкилиро доред, баъзе ҳаст мегӯяд айби худата мега ту дер тамом мекунӣ, барои дар 2 дақиқа чӣ хел бечора бовар намекунед. ҳозир агар ҳами инстаграми ма дароем, бисёр занҳо нависондагӣ ҳастанд, анонимно менависанд ки доктор адреси шумо куҷода, ман шавҳар мароӣ кунам, ҳам хеле проблема дорад, намедонам чӣ хел намекӯш бутун ки ту ба духтур рав, лекин ҳамин хеле проблема дар мо дида мешавад. Зиёд аст, зиёда аз 100 нафар нависондагӣ ҳастанд. Чӣ проблема аст ки ҳамин шини қитъам сар як бор гап занем? зан ба фикрам
шарм медорад ба шавҳараш бигӯяд. майлаш худаш шавҳар наметавонад як бор занашо пурсад ки хай мо ин аллакай 5 сол шуд зиндагӣ мекунем. фикри занашон намекунад. Охе кайфи хиша миёя айкор кайфи хиша мегирад 2 дақиқа 2 дақиқа мезана хова бо сар па кругам хе зиндагӣ рафт. фикри занам кардан дар кор бо мегем мардои шерои нар чӣ тадан маъқул аст, чӣ проблема дорем, кайфта мегирӣ намегирӣ, ин чизи гап байни ҳарди шумо бародар. Зантай худот як бор авай пурс ки ҳамаш всё ли тебя устраивает, ҳамаи чӣ тадан маъқул аст нест. ягон мушкилӣ надорад. дӯстони азиз муроҷиат ҳамсартон вақте як бор суҳбат кунед гӯед ки ҳамин маъқул аст ё ки набошад мушкил нест, биёед муроҷиат кунед. урологон андрологон барои шумо кӯмак мекунад. як линия дорад табобати дӯстони азиз, як бора намешавад ки ин доруи бисёр навист. мо линия қатӣ мерем, якум линия чӣ хел аст, дуюм линия нашуд, дар охир ҷарроҳӣ мекунем, лекин мо барои шумо кӯмак карда метавонем 100%. ҳастан ҳолатое ки кӯмак карда наметавонем, ҳозир баъдан мефаҳмонем. И баъзе одамо Яқубҷон аз барои тестамокунӣ хуб шудан аз маводҳои мухаддир, наркотические препараты, психотропные препараты, алкоголь, ҳамин чизо истифода мекунанд. фикри шумо чӣ аст дар ин бора? фикри ман дар он аст ки аввали истифода бурдани ҳамин доруҳо, маводҳои муқаддир ёрдам мекунад аввалашдан. Лекин чӣ хеле шумо медонед, бисёр хеле одамо передозировка мемиранд. Барои чӣ? Барое ки дозаи аввалда пасташ, аввалда ёрдамшон, то есть ошушения ҳаст, кайфиятшон намегиранд, баъд дигар ҳамун дозаи паст ёрдамшон намекунанд. Дозаро постоянно увеличивать кардан мегиранд. ҳам хеле аввалда ёрдам мекунанд, баъд дигар доза ёрдамаш намекунанд, дозаи баланда мегзарад, ҳамин хеле баъд передоз мешавад, мемирад. ин чиз кӯтоҳмуддат ёрдам мекунад, баъд дигар ёрдам намекунад. Бо як чизе қайд кунем ки вақте ки ин одамо ин чизҳоро истифода мебаранд, ба назди мо мебиёнанд, баъд дорое ки мо ба ёда менависем, вале дору ёрдамшон намекунад. баъдан бояд чиз дигам аст. Ино бисёраш шикоят мекунам, ман хеле бисёр дорам ин гуна беморро. аз ҳамун таблеткое ки ҳастанд 8таи 7таи баъзеҳо истифода мекунам. мегӯяд ки доктор дигар ман якумаш ки ҳамон хел тестам мекунам, ранги ки аввалда мехӯрдам хеле нестам, дуюмаш ки дигар мардонагӣ сахт намешавад. пурра ба хоҳиш умуман нест, дигар кайфият нест, ҳаловат нест, ҳеҷ чӣ намефаҳмам. ин аллакай бо вобастагӣ ҳамин чиз дорад, зависимост дорад. барои ҳамин дӯстони азиз ман умуман ин чизро тавсия намедиҳам. кор кардан қати шумо умуман қинибат мешавад, тавобат кардан бениҳоят мушкил мешавад. баъзеҳош мебиёнд ростӣ кӯмак кардан наметавонем, намешавад, мегӯем бародар мо барои шумо умуман кӯмак кардан наметавонем. хуб дӯстони азиз, дар бораи зудинзолӣ хеле суҳбатам кардем, фақат бениҳоят қисми муҳимшуда бояд бигзарем, барое ки бисёр беморон ҳамин чиз интизор ҳастанд. дар бораи якум диагностика ва тавобат гап мезанем. дар бораи муайян кардани сабабҳои беморӣ. бемор назди шумо мебиёяд, хушроҷон мегӯяд ки акай хушроҷ, ман тестамокунӣ дорам, тактикаи шумо чӣ аст? шумо чӣ кор мекунед? хуб, аввалин дараҷа анамнез, яъне бо бемор суҳбат мекунем, мефаҳмем ин аз аввалам хел буд ё ки аввалсоз буд, баъд ба ин беморӣ гирифтор шуд. ва аз суҳбатҳои бемор маълум мешавад ки ӯро ташхис чӣ гуна ташхис гузаронам. ва бояд мо исключит кунем инфексияи, например простатит, уретрит ва дигар гуна бемориҳое ки метавонанд ба зудинзолӣ оварда расонанд, ба шарте ки ин бемор аввалсоз буд ва баъди вақтҳои охир ба ин беморӣ гирифтор шуд. баъд як намуд тест бо лидокаин масалан ҳаст, карах кунад, алоқаи ҷинсияш дароз шавад, яъне ки маълум мешавад ки ин чиз аз ҳиссиётнокӣ, сараки мардонагӣ метавонад ки алоқаи ҷинсӣ бо ягон нафари бегона сабаби дар оянда тестамокунии шахс шавад. бале чӣ хел сурат мегирад ин чиз? бале фикре ки ин чиз ака мо чӣ хел ҳастем, мо мусулмон ҳастем, ҳама вақт фикрмон дар корҳои дуруст аст, бо яхе вақт навси одам чӣ хел аст, как там шайтон бо васваса мекунанд, ба корҳои зино даст мезананд. аммо уже фикри ҳамон ки ҳамин кор нодуруст ҳаст, фикре ки ҳозир мара ягон кас меқапа, метавонад ба ҳамин чиз оварда. инам гӯем ки ранги стресс қарор мегирад. ҳолатҳое ҳастанд ки шахсоне мегӯяд ки ман бо одами бегона дарозтар меравад алоқаи ҷинсиям, лекин дар хона тестам мекунам, ё ки баръакс мегӯяд. гӯем ина ситуатсиони ранияи экуляция мегӯям. ин чизо ҳам ҳаст дӯстони азиз. баъзе ҳолатҳо бо як нафар шумо тестам мекунед, бо як нафар алоқаи ҷинсиятон дароз аст, ина ситуатсион намегӯям, вале мо тавсия намедиҳем. хуб хуршидҷон, мегзарем ба қисми муҳимтарин, барои табобат. бисёр беморон оли моро бароям тамошо карда расиданд. агар ки аввалин дараҷа не, дуюмин дараҷа бошад, дар давоми ҳаёт пай дошта бошад, чӣ гуна табобат мешавад? албатта бемории аввалро, яъне простатит ё уретрит дошта бошад агар бемор,
мо бояд аввал инро табобат кунем. сабабшая намеёбем. бале бале баъд Инфекция роги пешов, воспалительные заболевания органов мочевыделительной системы. бале агар стресс агар ино чизо набошад шумо метавонед суҳбат мекунед бемор вақте ки шумо ягон стресс гузаронагӣ будед. Албатта, ман албатта. Як бисёр чиз- мегӯяд ки ака ягон духтур ман чизо напурсида буд ман мегӯям мепурсем чӣ хеле ман намепурсам ман Конечно. бояд муайян кунам барои Дар чӣ ин ҷо тестам мекунам. духтур бояд ҳамчун на танҳо духтур уролог, Бале, андролог, бале. ҳамчун врач, сексолог ҳам маълумот доштагӣ Психолог, бошад. Психолог, психотерапевт. сексолог, да. Бояд суҳбат кунӣ озодона. Комфортная обстановка бояд барои бемор бошад. Бемор бояд Тоҳа. озодона худша ҳис кунад, бояд донад ки ҳеҷ кас кабинет озӣ намедорад, ягон прослушка нест, ҳеҷ кавая саб накардааст, бояд озодона ба духтур тамоми чизе ки дар даронош аст бояд нақл кунад. баъзе беморон хуб то ҳозира барои чи пеши назди мисол назди мо намебиям барои тестам кунӣ гумон мекунанд ки мо дар ютуб ҳама чӣ було дар ютуб дар ютуб инстаграм ва ёро мемонем Да. ҳоло ки мо ягон беморро Не. намемонем дар он ҷо ғайриқонунӣ аст конфиденсиалист аммо Да. яъне ки иҷро мешавад ҳар Бале. чизе ки шумо мегӯед байни мону шумо мемонад ин чиз мумкин нест аз ҷиҳати юридикӣ барои Бале. ин чизе ки бемор ба мо мегӯяд ин строго конфиденсиална мемонад ҳамчун байни духтур ва бемор. Мо ҳуқуқ ҳақ надорем дар дига ҷо ин чизро чӣ кунем. як бемор маро илтимос кард ки дар ютубу инстаграм дар бораи ман илтимос гап назанем. мо общи понятия мо гап мезанем общим дар бораи беморро мо именно я определённый беморро намегему чтобы нафаҳманд, да. аз ҳама қин тавбат кардани ҳамин мушкилӣ ман намехоҳам ина беморӣ гӯям яқубҷон ба хотире ки вай бисёриёш физиологически асоби несташ аст ҳамин беморӣ нест вай ҳамин хел таваллуд шудагӣ аст беморӣ гуфтанам ба фикри ман камтар хато аст ҳамин мушкилии зудинзолӣ аввалин дараҷааш қинтар аст тавбат кардан мушкил аст лекин кӯмак мекунем мо ба хотири чӣ ба хотире ки се дараҷа дорад дараҷаи сабук вақте алоқаи ҷинсияшон аз 1 то 3 дақиқа давом мекунад ино осонтар аст дараҷаи миёна аз 30 сония то 1 дақиқа ино камтар мушкилтар аст лекин кӯмак мекунем ва дараҷаи бениҳоят вазнин чӣ хеле ки бародари гуфтам даромада баробар 5 гира секунд. кард 5 секунд то 30 сония давом мекунад ин бениҳоят мушкил аст бо инам кор карда метавонем тактикаи шумо яқубҷон ҳангоми муроҷиат кардани беморе ки тестамонкунӣ аввалин дараҷа дорад аз аввал зудинзолӣ дорад мо ҳама вақт аз методои безарар сар мекунем бедору ҳастанд поведенческая терапия мабудо агар поведенческая терапия ёрдам накард дар бораи поведенческая терапия гап мезанем хуршидҷон нақл мекунад агар поведенческая терапия ёрдам накард мо метавонем ба дору уже гузарем доруи ҳастанд ки ингибитори обратного захвата серотонина мо ҳамчун ҳаққи номи доруро гуфта наметавонем барое ки ҳар як дору ба ҳар як бемор индивидуально подбор карда мешавад то есть доруи ҳастанд ки туда ёрдам мекунад ин маъное надорад ки дига ҳама даму дорама нестанд ҳар як беморда определённо доруи худша дорад то есть мо подбор мекунем ингибитори обратного захвата серотонина гелҳои карахкунанда мо метавонем тавсия бидем ба бемор мабудо агар бемор бугад ки гелҳои карахкунанда уже дар ҷонамзад истифода бурдан мо метавонем ба он даже ҷарроҳӣ тавсия бидем что касается поведенческой терапии беморо як чанд намуд поведенческой терапия аст хуршидҷон агар нақл мекунад якум бояд қайд кард ки поведенческая терапия ҳар касда маъқул нест ҳар кас тоқати поведенческая терапия кардан ҳам надорад бисёри беморон дар якум ё дуюм ҳафта ин чизро мепартоянд ман якум дараҷа тавсия медиҳам ки техника стоп старт бисёри беморон инро уже медонанд ин чӣ хел гузаронда мешавад техника стоп старт чӣ хел мекунӣ дар вақти алоқаи ҷинсӣ вақте ки мардак ҳис мекунад ки ҳозир тамом мекунад вай бояд зуд мардонагиашро барорад ва ягон 30 секунд тоқат кунад баъди 30 секунд метавонад боз корро давом диҳад ва вақте ки боз ҳис кард ки ҳозир тамом мекунад бояд мардонагиашро бароварда 30 секунди дигар ягон то 1 минута истад ба воситаи ҳамин мо метавонем ки тренировка диҳем организмро хуршидҷон чанд маротиба мо метавонем методи стоп старт дар ҳангоми алоқаи ҷинсӣ истифода барем мисол як алоқаи ҷинсӣ ма дар назар дорам 3-4 бор 3-4 бор мумкин бояд тамом кунад Бале. як бемор да ман метода тавсия дода мегӯяд доктор
все идеально ёрдам мекунад, ки вам 30 секунди ки ман мебурам мардонагӣ хов мекунад, эректилен дисфунксия аллакай эректилен дисфунксия дорад. эректилен дисфунксия. Барои ҳамин хеле беморуда ин чиз уже туурӣ намегиранд. бале шахсоне ки бениҳоят тез ба тамом мекунад ба онам кӯмак намекунад мутаассифона ба хотире ки масалан 30 сония меравад ва бечора нав сар мекунад бояд бести ранги 5 секунда бале кучуша бечора банд мекунад ақаллам ягон минут биравад 2 дақиқа дар федератсияи Русия беморое ки тест тамом мекунанд скорострел мегӯянд, тест фарон. Як методи дигар аст поведенческий стоп сжать. То есть стоп техника сжатия, да, сжатия. И дар ин метод иша чӣ хеле истифода мебаред? Методи чӣ мекунед? ин ҳам дар вақте ки ҳамин ягон нав ҳиссиёт мешавад ки мардак тамом мекунад бароварда сари мардонагиро зер кардан дар чиқидан дар дучули қатъи ба фикрам зер мекунед? На чанд қадар сахт бояд зер кунӣ? хай сахти бад не ки чорвағза накафуд. бале ҳамин хеле сахте ки гӯё ки ҳамун чиз ҳиссиёт гум шавад ҳиссиёте ки тамом кунӣ ҳамин эякуляция аз ду фаза иборат аст эмиссия ва эякуляция эмиссия вақте ҳастае ки шумо алоқаи ҷинсиятро карда истодед ҳамун марҳилада бигем ки оби манӣ ҷамъ шудан мегирад дар қафои уретра гӯем простатическая частда шумо агар ки дар ҳамин эмиссия ёд гиред хитона қабидана шумо метавонед дароз кунед аллакай фазаи эякуляция шумо дигар хитона қабидан наметавонед барои ҳамин дӯстони азиз боз як чиз дигар бисёр беморон барои ҳамин чизо ба қавле дар нохунак доруи вазбудитил мехаранд кӯмак мекунад ё ин ки не доруи возбудитель вақте ки бемор эректильная дисфункция дорад сочетана қатъи синдром ранней эякуляции тогда ва комплекси агар мисол мо ин дорура дар бемороне ки эректильная заифии мардонагӣ доранд и доруи возбудители қатъи ва дигар дору тавсия бидем дар ин ҳолат кӯмак мекунад. Ҳар чиста мо ҳамон доруро бигирем барои истифода бурдан бигем ҳозир ҳамин доруро истифода мебарем тестам кунем бартарaf мешавад. Не он замоне ки аз аввали оиладорӣ яъне тестам кунад ба онҳо кӯмак намекунад. Бале лекин шахсоне ки дар давоми ҳаёт пайдо шудагӣ аст тестам кунӣ вторични яъне бо заифи бо заифи дорад. хоб баъдан бемор мебиёд ҳам заифи мардона дорад ёқубҷон ҳам тестам кунӣ аввал кадомшо бояд тобат кунем? Ҳар душа як бора метавонем тавсия бидем. Бисёр ҳолатҳода доруи барои тестам кунӣ ҳамин аз ду чиз иборат аст. Ду дору обычно тавсия метавонем ва параллелно қатъи доруи нақс кардани мардонагӣ истифода бурдан мегиранд. Одно другому не мешает. Хорошо, ҳамин дорое ки барои тестам кунӣ бисёр беморда менависанд ингибитор обратного захвата серотонина ҳамино бо чӣ зарара доранд? Ҳастанд ба мисли дигар дору тамоми дору побочный эффект дорад, лекин агар вай чизоро мо хонем бигем тамоми дигар истифода намебарем, лучше умуман тогда зиндагӣ накунем. Наиболее часто ин метавонад камтар хоболуд кунад, головокружение, сартон метавонад чарх занад ва камтар метавонад дилбеҳазурӣ диҳад. Лекин чӣ хеле ки доруи ки шумо менависем умуман доруи хеле босифат аст. ин доруро ака умар хушаҷон шумо мумкин намедонед, ака умар худашон интихоб кардагӣ ҳастанд. Зиёда аз чанд производителя мо гаштем, интихоб кардем, наиболее беҳтаринаша гирифтем. Иншоллаҳ ҳамун доруро мо назначат мекунем. Наиболее менши побочный эффект дорад. лекин страховка надорад акун хоҳе нахоҳе статистически побочный эффект дар ҳама доруҳо дида мешавад, лекин мо кӯшиш мекунем ки камтар шавад. агар шуд ба ҳар ҳол агар камтаре ягон мушкилиё бошад мо ба қавле дору кӯмак кунад мо атминид намекунем. фақат агар дар як ҳолат мо ба қавле ман мекунем дору ки дилбеҳазурӣ бисёр бад диҳад бемор вай наметавонад. хоб баъдан боз кадом роҳҳои дароз кардани вақти алоқаи ҷинсӣ вуҷуд дорад ғайр аз поведенческая терапия ва дору? сеюм роҳ ҷарроҳӣ бисёр мепурсанд намечида. Вақте ки сабаб дар ҳиссиётбаландии сараки мардонагӣ бошад, беморда тавсия метавонад ки истифода баред аз гелиҳои карахкунанда. Мебиёд мегӯяд ака безор шудам, як сол шуда акай ягон кори мебиёд. Будам хеле бемор омад гуфт доктор бовар кунед зур вообще раҳмат ҳам каминадорӣ баён кард. Мегӯяд лекин як минус аст, ҳамин неудобно да, мисол пеш аз алоқаи ҷинсӣ кардан ва надромадан там хеле шакидан, там стресс шикана 10 минут ҷашидан бо об ва ҳам хеле аст ки ту истифода мебариша, мисол гел бошад ёки спрей бошад, ту мешапиша чортараф як 10 минут меси камтар кун меша, карах мешад, ба бояд ту рафта оби широгам қатъи шӯй, ҳамун гели смыват ки барои чӣ шӯй ва гели карах кунанда аст. Ту ҳангоми алоқаи ҷинсӣ ҳамун бо қимондаи гел ба маҳбали зан медорад, ҷои ҳамин ки возбуждат меша зан, ҳамунҷаро ҳам карах мекунад.
Получается, как всегда, бечура, занак бо ту кайфта мегири, вай бо мемонад. Бале. Дард намешад. не ки бисёри мардаку қайд мекунанд ки ҳам хе карах мекунанд ки ягон чи ҳис намекунад. камбудиш подбировка, подбор кардан дар кор. Мисол вақте ки ту якум бора там 1 грамм геля гирифти истифода будил ки зиёда аст, в следующий раз понятно, як что бемор гуфт ки панҷ акама шаст мегӯяд. ҳамин гела шакида мегӯяд дига мардонагим ҳис намекунам мегӯяд як рӯз қариб ҳис накардам. яъне ки мо бояд ба қавле як қабати тунук молем Бале. бибинем ки агар кӯмак накард баъд калта дозаша бақувваттар Таблетка шама хеле аст. Мисол таблетка ки шумо гуфтем ку вардаги маъяма беҳтарин нашад, вай дозировкаш камтар чи аст. Ба Мо хатар метавонем ки ава ним таи- так мешавад. Ачо. Ҳар як бемор да дозировка подбор карда мешавад. Ин чиз нест ки тамоми каздам чиз ман бигем дура не нужно подбирать лекарства. Да. Беморон ки мо мисол гелҳои карахкунанда тавсия метем, мегӯем ки ду бародар тами гелҳоро истифода мебарем. Баъд мебиёед якчанд қапас ба назди мо меге ки ёрдам кард ё накард. Баъд бемор якчанд моҳ пас ба назди мо мебиёд, мегӯяд доктор бениҳоят хуб, ҳамаш нағз ба ман маъқул шид, алоқаи ҷинсим аз там 2 минут ба 10 минута чӣ шид. Лекин як проблема ман намехоҳам ки то будан ман то ҳасти дами ҳаёт ман дигар геля истифода барам. Ҳаст ягон роҳи ҳалаш. Бале ҳаст роҳи ҳалаш, ҳамчун мо микрохирургический даже центр клиникаи Евромед мо микрохирургический оператсия мекунем. Ҳаму ҳиссиётбаландӣ аз кадом ҳисоб мешавад? Ҳамин нервҳое ки ба ҳамсараки мардонагӣ мебиёянд, мо ҳаму буриши майданг мешавад, 1 сантиметр буриш мешавад. Ҳаму нервҳое ки ба сараки мардонагӣ мебиёянд, ҳаморо кӯтоҳ мекунем, мебурем ва бемор камтар сараки мардонагӣ кун мешавад, карах мешавад. ҳангоми алоқаи ҷинсӣ ба мисли ки гели лидокаин кардагӣ ворӣ камтар кун мешавад, алоқаи ҷинсишон дароз мешавад. То есть бо роҳи ҷарроҳӣ ҳам мо кӯмак карда метавонем. Ва ин ҷарроҳиро мо дар клиникаи Евромед уже зиёда аз 50 нафарда зиёд кардагӣ ҳастем. Аз дар муддати ҳами 6 моҳ кардем, ҳама даволни аст. Ягон беморӣ набудааст ки доктор ман недоволни ҳастам. Ба онҳо ёрдам мекунам. як саволи аҷоиби дигар аст, ин бисёр муҳим аст бародарон. Мегӯяд ки акаи марами тестамокунӣ метавонад сабаби бенаслӣ шавад? Бале, бале, кадом ҳолатда агар якум гуфтем ку 5 секунд вай вақти ҳангоми алоқаи ҷинсӣ ҳамхел возбуждат мешавад, ҳамхел чӣ мекунад ки метавонад ки ҳамун оби манӣ дар дигар ҷо вақти баровардан шавад метавонад ки пара. Метавонад. Бале. барои ҳамин дӯстони азиз на ҳама вақт наметавонад. Бале. ҳастан одамое ки 10 кӯдак доранд. Бале акаҷон. Дар ин бора гап задед шумо акаи буд беморе ки мегӯям ман уже вақте ки занака со либосошам мекашам, нав мегӯям ки наздик шам, надроварда уже обо мебуроям. Хеле бемор буд. ино беҳад тестамокунӣ тиҷоҳ степени. Бале. кӯмак карда дӯстони азиз новобаста аз ин чиз метавонем шарм накунед, ягон мушкил нест, биёед клиникаи Евромед барои шумо кӯмак мерасонад. мо ба ҳар як бемор индивидуални подход мекунем, ягон суҳбат мекунем, мефаҳмем барои чӣ шумо мушкилот доред. шукр ҳама специалистое ки дар клиникаи Евромед фаъолият мекунанд, ҳамаш оиди ин мавзӯъ бениҳоят маълумоти аҷоиб дорам. ҳама чиро медонам. Чӣ хеле ки акаи Марҷон подкасти пештара дар бораи эректилни дисфунксия суҳбат карда будем. Не, дар бораи чӣ суҳбат карда будем? ҳаҷми мардонагӣ суҳбат карда будем. Бисёр комментариҳо нависонда дар пости инстаграми ман, там як хеле одамо гапҳои қабиҳам нависондагӣ буданд, як хеле шӯхиам нависонда, як хеле раҳматам гуфтанд. Не ки мо бояд бигем ки мо ҳамчун духтур, уролог, андролог мо ҳамин рӯз кори мо ҳамин аст. ҳамин рӯз да кори мо ҳамин аст. Ҳамин рӯз ман беморӣ ки омос дошт дар пешобдонаш, опухоли калон дошт, саратон дошт, ҳамун опухоле ма гирифтам, удалит кардам, беморро бигем наҷот додам. Ҳама чиз бо ёрии худованд мешавад. Имрӯз санг буд, стен мондем. Мо бисёр оператсияҳои қин мекунем, ҷони одаморо бисёр вақт аз хатар, аз мурдан мегирем, чӣ мекунем. Не ки ҳамчунин мавзӯи урология аст. муҳим аст. як хеле одамо фикр мекунем мо танҳо дар бораи мардонагӣ гап мезанем, чӣ гап мезанем. Не, ҳичра намедонем. Мо ҳар рӯз ака оператсияҳои қин оператсияи мо мегузаронем. Дар Тоҷикистон яке намекардан, мо омадем қати акаи умарам оператсияро Хуршедҷон қати ба роҳ мондем кардистем. Лекин ин чизам урология аст, ин чизам проблема аст, ин проблема глобални аст. Мо чӣ хеле мебинем бисёр оилаҳо вайрон шудагӣ буданд. Дар ин бора мо бояд гап занем. Бале. баъдан ҳамун беморро ман пурсидам, гуфтам 5 секунд мекард ку алоқаи ҷинсӣ. гуфтам бародар гуфта буди ки ҳамсарам гуфт ки мерам, баъд рафт ё ки нарафт? гуфт не нарафт, истод. гуфт 18 минут куҷо меравад алоқаи ҷинсӣ? барои ман як коре кунем бо ҳам хел шавам 18 минут. хай фаҳмондем ки ин хеле роҳҳош ҳастанд. дӯстони азиз, масъалаи клиникаи Евромед
урология, андрология ҳар самте ки бошад мо кор мекунем. Аз бенаслӣ сар карда ба аденомаи ғадуди простата, сангҳо, ҳар мушкиле ки дар роҳи пешоб ва гурда мешавад, ҳамаашо мо шукр ҳал мекунем. Структураҳо, бенаслӣ дараҷаҳои бениҳоят вазние ки бечораҳо солҳои дароз 17 сол 15 сол бале надоранд, умед умуман надоранд, лекин баъзе одамо кӯмак карда метавонем. вобаста ки ҳатто баъзеҳо нол аст. мо ба шумо бо кӯмак мекунем, бо ҳамроҳи шумо бо ҳам хеле мо хурсанде мешем. ӯ ҳафтаи гузашта якташ 8 сол, дигараш бемор 15 сол бенаслӣ дошта камад. Умуман 0. оби манӣ меспорад 0 аст. тамоми духтурора гузаштагӣ аст, даҳати дигар ҷом рафтагӣ ҳастанд. ака мо таъриф кардани хмонам ака нодуруст аст, лекин мо ба ин бемор кӯмак кардем. мо микрохирургическая операция гузарондем, ҳуҷайрора ёфтем, ҳуҷайрора гирифтем, заморозка кардем. бо мо дидем ки ҳамон роҳое ки нутфа мебарояд, сперматозоидо мебароянд, ҳамон роҳош маҳкам буд, рубец буд. мо микрохирургически риштаи 8-0-9-0 аст, вай ба чарх дида намешавад. ҳамхел пай гирифта ҳамуна ҷои намегузаштагиша буридему, аз нав пайванд кардем. иншоалло бо оби маниш да сперматозоидош да оби маниш пайдо мешавад. ҳам бо гирифта захира кардаги ҳастем. 15 сол представед ки 15 сол вай мард уже 2 бор оиладор шудаги аст. 2 бор. аз якум оилааш уже ҷудо шид, на дуюм оилааш қати зиндагӣ азаза бечора тоқат карда истодагӣ аст. дигаршам ҳамин хел. медонӣ чӣ хел кайфият мебарӣ вақте ки одами қадар сол бефарзандӣ. инҷа масъалаи маблағ нест, масъалаи кайфият. ҳам кори худаш духтур ҳаловат мебарад. аҷоиб аст. одамое ки дар интизори фарзанд ҳастанд, ва танҳози агар моро гӯш карда истода бошанд, онҳо мефаҳманд ки чӣ корҳои бузурге мо анҷом додастем дар клиникаи Евромед. ин мавзӯъ да якуҷо ман фикр мекунам як подкаст кардан акор аст. барои бисёр беморҳо назди ман меояд дар бораи криоконсерватсия, ДНК фрагментатсия, спермограмма бояд чӣ хел бошад маълумот надоранд. ҳамин аҷоиб мешавад як подкасти зур карда барои беморон пешниҳод кунем. ҳар нафаре ки суол метаҳад ҳамин навор равон мекунем, мегӯем тамошо кунем, маълумот гиред. хуб дӯстони азиз, хулос дар клиникаи Евромед чӣ мушкили урологӣ, андрологӣ доред, маромад муроҷиат кунед. клиникаи Евромед беҳтарин мутахассисон аз хориҷи кишвар ҷамъ кардагӣ аст. духтуроне ки шумо мебинед дар Тоҷикистон фаъолият кардагӣ нестанд. дӯстони азиз, ҳамаш дар хориҷи кишвар, ҳар коре ки дар Федератсия Русия, Америка, Англия, ҳар ҷое ки бошад мекунанд. шукр, мо ҳам дар клиникаи Евромед ин корро мекунем. дар масъалаи зудинзолӣ маромад муроҷиат кунед, кӯмак мекунем, ягон мушкил нест. хуб дӯстони азиз, подкасти имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. фикр мекунам мо маълумотҳои бениҳоят муҳимро тавонистем ба шахсоне ки моро тамошо мекунанд расонем. мехостам миннатдории худро баён кунам ба духтурони клиникаи Евромед, Хуршедҷон Раҷабов ва Ёқубҷон Маҳмадшоев. ташаккури зиёд ки пазируфтед қабули ва даъвати моро ба подкаст. муроҷиат кунед дӯстони азиз, агар ҳамин мушкилот дар шумо бошад, ягон мушкилӣ нест, метавонед муроҷиат кунед, мо барои шумо кӯмак карда метавонем. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.